Салом алейкум бародарон, салом ба кулли подписчикони канали Автобохтар. Умедворам ҳаматон зуд ҳастен, хуб ҳастен, саломат ҳастен бародар азиз. Ай ҳамат хоҳиш мекунам пеш ай навор сар карда лайка бизанед, баъд видео то охиша тамошо кунед. Чӣ мошина ва хеле бародаро ҳатман дар комментария бинависен. Рӯзи якшанбе ба навор мегирем, пешкаш шумо мекунем бародар азиз. Ташаккур ки бо мо ҳастед, ин қадар дастгирӣ мекунед. Касоне ки ягон чизи фурӯш доранд, номери WhatsApp ва дар комондагиам марҳамат бемалол муроҷиат кунед. Бозам ташаккур зиёд барои диққататон бародар азиз. Тамошои хубро таманно дорем. Ана бародарои азиз, дунё ҳама реклама. Мо як минутак реклама мекунем. Ман ба кулли мардуми ғариб ширкати Муҳиддина тавсия метавам барои гузаштани граница. Ина рақамошон марҳамат занг бизанед. Шуморо аввалаш худо, охираш худо соқ саломат бурда граница меорам. Ширкати Муҳиддин дар хизмати шумо. Мерем тамошо. Дӯстони азиз, иҷа аҷоиб погода дорем. Яъне як мебинед гирифташ. Мебинам ҳамин работаш мекунам. Так мебинем ки тинг авто, ин мо бурдан авто буд ки ин буд ян мебинем ки қайд карда буд. Ҳаҷибек бародар солаш 97 сол, 1.6 мотор, газ бензин сӯшвориш, ҳуҷҷатҳо 6 моҳ дига мондаги. Аз дарун шаҳр навор мегирем бародарон. Бародари навор 4 табан. Чашкош вари надорам. Сали ахрожда паргалам. Чор даст клепадем шушиной. Люк дорам. Аға люкш кор мекуна? Люкш кор мекуна? Коробкаш механика аввал дора, 349 ҳазор пробег гаштага. Не мотор бардора, гази простой. Расходи чӣ хеле ака? Расходаш? Мотор масана махара? Нарх шакаҷон. Нарх 40 та мегӯм, ҷои сунгирӣ 36 ҳазор. Ҷои сунгирӣ 36 ҳазор. Алиши мешава? Алиши. Алиш тамоман намешава. Номери телефон ака? 901 901 33 44 21. 33 44 21. Занг замадора, ина тагакам савдо мешава. Занг замадора, ина тагакам савдо мешава. Ҳаҷибек бародар соли 99 сол, 1.6 мотор, сӯшвориш газ бензин. Ҳуҷҷатҳош 1.5 моҳи дига бародар азиз. Ҳозир дар шаҳр навор мекунем. Дастгирӣ фаромӯш намекунем. Дискош 4 та простой. Чашкош бародарон. Фарид надора. Ҳар гуфтам дискош 4 та простой, балонаш 4 та намай меда. Газкаш нав кардаги. 14 сизопадион шушной. Хеле ахш допадгалони. Коробкаш механика 319 ҳазор пробег гаштага. Камтиш баъд азиз намилабои пешаш жақ бор ки. Ина моторш бародаро. Расходш хеле ака. Эй ака, расходш хеле. Расходш. Сад мегардад. Мотор масалан мехарам? Мотор нав мотор карга. Номери телефон ака? 884 88 14 41. Нархиш чанд ака? Нархиш ҷои шидиш 20. Ҷои шидиш 20 алишиди мешавад мушкил? Алиш мешавад. Алиши ҳам мешавад. Бародаро занг мезанем, акам кати муомила мекунем. Дастгиря фаромӯш шуд. Салом алейкум бародари азиз, салом ба кулли подписчикони Автобохтар. Хуш омадед бародари азиз. Пеши айнавор сар кардан як компанияи хуб ба шумо тавсия метам. Гурзапериоски компания ака Акмал дар Ременский район қарор дорад бародаро. Ай Москва, Московский област мерам бортона хичон меёрам бародари азиз. Нархиш ба маслиҳат ай. Ба тамоми шаҳр ноҳияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бортона мебаранд, мерасонанд бе ягон камбудӣ. 4та номероша мондагиам, 2та Москва, Тоҷикистон ҳаст. Имо, Вайбер, Ватсап, Телеграм дар ин номеро ҳаст бародари азиз. Медонем маълумоти бештар айхиди якам мегирем. Статуси кориш бисёр бародари азиз. Ин компания ҳама мешиноса, компания ака Акмал. Бародари азиз, як кам тарак видео дар бораи бор карданаш ҳаста, фироварданаш. Ҳақтон тамошо кунед. Касоне ки роҳӣ карданӣ боша бародари азиз, номерош ҳастай ва дароин катияка муомила кунед. Ай канали мо бигем бо сикитам мешава. Боқӣ дар паноҳ бошед дӯстони ма. Тамошои хубро таманно дорем. Стражи бародаро солиш 2000 як шаш мотор сушош газ бензин ҳуҷҷат надорам. Рӯзани шаҳр мегирам. Фармус ҳастан сос скозаваски. Дара пеш электропакет. Коробка механика бародаро. 334 ҳазор пора гаштага. Дар вақти бисиклет ручная бародаро, се подгалони. Мотор бародаро, газ евро 4. Расходи чӣ хел ака? Расходш нормально. Мотор масалан бахарам? Нарх шакалем. 55. Алиши дора ага мушкат? Алиш не. 55 шафтаса бародаро. 55. Номер телефон ака? 933 933 66 66 06 44 06 44. Занг мезанам бародаро. Айна тагакам бо савол. 931 бародаро. 95 сол дизел 4 цилиндра. И телефон да. Ҳуҷҷат дора короче бародаро. Дар шаҳр ҳаво мегирам. Зади. Тага зади камераш кор мекуна? Задний камераш кор мекунад. Мерседес. Дар вақти стеклоподъёмаш ручной. Цена ахириш ду пангалони. Дар пеши электропакет капка механик дисплей дора, задний камераш кор мекунад. 322 ҳазор пробегаш дига люки дорад. Люкш кор мекунад ака? Шамаш 100% кор мекунад. Ина моторш бародаро. Дизелни расходш хеле ака? 6 литр аст. Мотор масала мехӯрам? Нархша чанд сен ака? 30,000. Алиш мешавад гумш кардӣ? Не, пули нақд. Суми нақд бародаро 30,000 гуфтеса. Номери телефон ака? 905 37 655. Занг мезанем бародаро. Нафта якам соат.